ассалому алайкум дӯстони азиз, духтур Умар Азиф ҳастам, ҷарроҳ, уролог ва андрологи клиникаи Евромед. Дӯстони азиз, имрӯз 11 августи соли 2024 сол аст ва тасмим гирифтем ки боз ба якчанд саволҳои шумо ҷавоб гардонем. Вале пеш аз шурӯи мавзӯъ мехоҳам ду эълони бениҳоят муҳимро ба самъи шумо расонем. имрӯз дӯстони азиз, яъне 11 август, ман ба хориҷи кишвар сафар дорам ва барои таҷрибаомӯзӣ меравам ва як муддат намешавам. Ва дар муддате ки ман нестам, доктор Муҳаммад шуморо қабул мекунад. Марҳамат, муроҷиат кунед. рақамҳои клиникаро дар рӯи экран мегузорам. дуюм эълони бениҳоят муҳими ман, дӯстони азиз, барои шахсоне ҳастанд ки мехоҳанд аз ман, шахсан аз худи ман консултатсия гиранд, вале имконияти ба Тоҷикистон омаданро надоранду дар хориҷи кишвар ҳастанд. ба самъи шумо як эълони муҳимро мерасонам ки аз ин пас мо дар як моҳ 50 нафар ҳамин хел беморонро қабул мекунем ва ташхису табобат мегузаронем тариқи WhatsApp ва Telegram. ва агар шумо ҳар мушкилие ки урологӣ ва андрологӣ дошта бошед, мисли бенаслӣ, бисёртар ҳаминро хоҳиш мекунам муроҷиат кунед, ба хотире ки мушкилиҳои шумо ҷиддитар аст ва шумо зиёдтар ба мо ниёз доред. хуб, дуюм, шахсоне ки простатит доранд. сеюм, шахсоне ки ягон мушкилӣ бо пешобкунӣ доранд. шахсоне ки ягон мушкилӣ ҳангоми алоқаи ҷинсӣ доранд. шахсоне ки ягон дард дар коси хурд доранд, яъне аз миён поён бошад, ҳар дарде ки бошад, умуман ба соҳаи урология ва андрология алоқаманд бошанд, дарди гурда бошад, марҳамат, муроҷиат кунед ва ба самъи шумо боз мерасонам дӯстони азиз ки аз 50 нафар зиёд қабул кардан наметавонам, ба хотире ки аз субҳ то бегоҳ дар клиника ҳастем, ҷарроҳиҳо мегузаронем ва дар як шаб як нафар ва ду нафарро қабул мекунам ва ташхису табобат мегузаронам тариқи WhatsApp ва Telegram. вале пас аз ин навбор, дӯстони азиз, муроҷиат бениҳоят зиёд мешавад. барои ҳамин шитобед, номнавис кунед ва интизори навбати худ бошед. барои номнавис кардан танҳо ба телеграме ки дар рӯи экран мебинед, телеграми Идрис ва Хуршед аст, шахсоне ҳастанд ки менеҷерҳои клиникаи Евромед ҳастанд. муроҷиат кунед, номнавис кунед, сабр кунед ва ман бо шумо ҳамсӯҳбат мешавам ва ташхису табобатҳои шуморо мегузаронем. хуб, биёед акнун мегузарем ба ҷавоб додан ба саволҳои шумо. Якум менависад ки доктор Умар, ман дар баданам бениҳоят зиёд нарак дорам. мегӯянд сабаб аз беҳамсар буданам аст. оиладор шавам меравад ё ин ки не ва умуман нарак чӣ хатар дорад ба мард? хуб, нарак, акне ё ин ки угрӣ, дӯстони азиз, бениҳоят зиёд бо ҳамин суолҳо ба ман муроҷиат мекунанд. мехоҳам аввал як чизи муҳимро шумо бояд донед. дӯстони азиз, дар пӯсти мо бениҳоят зиёд ғадудҳое ҳастанд ки моеъҳо, равғанҳо ва маҳсулотҳоеро ҳосил мекунанд ки ба бадани мо ино бениҳоят муҳиманд, фоиданок ҳастанд ва муфид ҳастанд. вале баъзе ҳолатҳо ҳамин ғадудҳо, масалан ғадуди чарбу барори мо ки ба забони русӣ сайлин желез мегӯянд, бо ягон сабаб метавонад ҳамун роҳи баромадани ҳамун маҳсулоте ки он бояд ҳосил кунад барои нарм нигоҳ доштани пӯсти мо, ҳамин роҳ маҳкам мешавад ва ҳамин қисм метавонад илтиҳоб гираду ҳамин пӯсти мо ва яъне беморӣ ҳамин угрӣ ё ин ки акне ё ин ки нарак пайдо шавад. ва бояд гуфт ки сабабҳои зиёдтар пайдо шудани нарак бениҳоят зиёд ҳастанд. бисёртар, дар 80% ҳолатҳо метавонад ин чиз генетикӣ бошад, яъне авлодӣ бошад. дар ягон шахс зиёдтар аз сабаби дар авлод будани ҳамин бемориам нагӯем, албатта ки беморӣ аст, вале хатари ҷиддӣ ки надорад. барои ҳамин ҳолат, дӯстони азиз, дар авлоди шумо агар дида шавад, яъне дар насли оянда низ метавонад дида шавад. яъне падари шумо, бобои шумо ё ин ки ҳар нафаре ки набошад метавонад, яъне агар дар мо дида шавад, дар шумо низ дида шавад. дуюм сабаб метавонад, дӯстони азиз, ин дар ҳолати балоғатрасӣ, яъне вақте ки гормонҳои ҷинсӣ баланд мешавад, ино ҳам метавонад сабаб шавад ва ҳолати зан надоштани шумо, ҳамсар надоштани шумо ҳам метавонад яке аз сабабҳои пайдоиши нарак шавад, дӯстони азиз. сеюм, ин ҳолат, дӯстони азиз, баъзе микробҳо дар пӯсти мо меафтанд ва ҳангоми риоя накардани гигиена метавонад сабаби пайдоиши ҳамин наракҳо шаванд. ва чорум, ҳолатҳои стрессӣ. стресс низ метавонад яке аз сабабҳои пайдоиши нарак шавад. хуб, оё ин чиз хатар дорад ё ин ки не, дӯстони азиз? аз нигоҳи тиббӣ на он қадар хатари ҷиддӣ дорад ва ин як мушкилии косметологӣ аст, яъне гӯем ки шаклан шуморо зоҳиран каме гӯем нохуб мекунад ва баъзеҳо аз ин чиз нороҳат мешаванд. вале дар як қисми бадани мо ки насагубнои треугольник мегӯянд, ҳамин қисми бинӣ ва лаб, ба забони
тоҷикӣ секунҷаи бинӣ ва лаб мегӯям. дар ҳамин ҷой агар ҷойгир шавад, дӯстони азиз, вақте шумо онро мекафонед, бо даст мерасед, имкон дорад ки бениҳоят дар кам ҳолатҳо баъзе микробҳо тариқи ҳамин рагҳои хунгард, ҳамин венаҳое ки дар ҳамин қисм ҳастанд, тариқи ҳамин венаҳо ба системаи венаи мағзи сар ҳаракат кунанд ва ин микробҳо метавонанд сабабҳои менингит ва дигар мушкилиҳо дар системаи мағзи сар шаванд, системаи асаб, системаи марказӣ ҳастанд. хуб, вале дӯстони азиз, ин бениҳоят кам рух медиҳад, вале ба ҳар ҳол ба шумо мерасонам, ба шумо маслиҳат медиҳам ки ҳеҷ гоҳ нарак агар дар ҳамин қисми даҳони шумо агар пайдо шавад, онро якумаш ки накафонед, дуюмаш ин ки бо даст нарасед. Ин бениҳоят муҳим аст. Саволи дуюм менависад ки доктор Умар, бисёр бародарони тоҷику узбек ва дигар бародарон дар интернет, ютуб, инстаграм, телеграм доруҳои зиёдеро барои баландшавии қад реклама мекунанд. Оё инҳо барои мо фоида доранд ё ин ки не? Хуб, барои шумо не, дӯстони азиз, барои фурӯшанда бале, маблағи бениҳоят хуб аз ин чиз кор мекунанд. Мехоҳам шумо, дӯстони азиз, як чизи муҳимро донед ки баландшавии қад дар бадани мо, яъне қади мо то чанд солагӣ баланд мешавад? То 18-21 солагӣ қади мо метавонад ки баланд шавад. Пас аз 21 солагӣ ҳамон қисмҳои устухони мо ки ҷавобгӯ ба калоншавӣ, дарозшавӣ аст, онҳо аз афзоиш мемонанд, дӯстони азиз, ва ҳар чизе ки шумо истеъмол кунед дигар ба шумо фоида намерасонад. Яъне ин чизҳо дурӯғ ҳастанд, кӯмак намекунанд. хуб, кадом факторҳо ҳастанд ки аз 21 сола поён, аз 18 сола поён сабаби пасшавии қад мешавад? Якум, фактори генетикӣ. яъне агар авлодан, яъне падару модар агар қадпаст бошанд, эҳтимолияти бениҳоят зиёд аст ки фарзанд низ мутаассифона қадпаст мешавад. Дуюм, хӯрокҳои хуб нахӯрдан, яъне дар вақти афзоиш, дар кӯдакӣ, вақте шахс сари вақт хӯрокҳои хубро истеъмол намекунад, инам сабаб метавонад шавад. Мушкилии сеюм, ин мушкилӣ дар гормонҳо аст. Гормон роста ё ин ки гормони баландшавӣ, гормони афзоиш агар дар бадани шумо, фарзанди шумо, яъне кам ҳосил шавад бо ягон сабабҳо, инам метавонад сабаби афзоиш наёфтани қад мешавад ва инчунин гормонҳои ғадуди сипаршакл. ва чорум, тарзи нодуруст зиндагӣ кардани кӯдак, масалан ба варзиш машғул нашудани кӯдак ва инчунин миқдори дуруст, миқдори лозимӣ хоб накардани кӯдак. Ба хотире ки вақте кӯдак муддати зиёд хоб мекунад, бояд онҳо аз калонсолон зиёдтар хоб кунанд. ба хотире ки дар вақти хоб будан зиёдтар ҳамон гормон роста ҳосил мешавад ки ин сабаби баландшавии қад мешавад. вақте кӯдак аз бехобӣ азият мекашад, ин эҳтимолияти пасшавии қадро зиёдтар мекунад. инчунин, дӯстони азиз, баъзе бемориҳое ҳастанд ки агар дар кӯдаки шумо яъне пайдо шаванд, худо нишон надиҳад, метавонад сабаби пасшавии қад шаванд. баъзе бемориҳои генетикӣ ҳастанд ва инчунин агар дар фарзанди шумо худои накарда норасоии музмини гурда дида шавад, инам сабаби пасшавии қад метавонад шавад. хуб, биёед акнун мефаҳмонам ки чӣ кор кунем ки фарзанди мо яъне қадпаст нашавад. хуб, агар ки генетикӣ бошад, авлодан яъне бошад, яъне зану шавҳар қадпаст бошанд, ба ин чиз таъсир расондан қариб ки ғайриимкон аст. баъзе роҳҳо ҳасту, лекин роҳҳои бениҳоят хатарнок мисли ҷарроҳиҳо. вале дар кӯдакӣ бояд ҳатман кӯдак барои қадаш, яъне хуб шудан, қад баланд шудан, ҳатман бояд хӯрокхӯрии дуруст, хӯрокҳои лозимаро сари вақт бояд истеъмол кунад. хӯрокҳое ки таркибашон аз сафедаҳо бой аст, аз минералҳо, калсий, фосфор, магний, витамини D бой аст. инҳоро бояд кӯдакон зиёдтар истеъмол кунанд ки дар ҳамин рафти ба балоғатрасии кӯдак вақте ки қадаш баланд мешавад, ин чизҳо бениҳоят яъне лозим ҳастанд. ва инчунин бояд ба варзиш машғул шавад кӯдак. яъне бисёриҳо аз ин чиз яъне ки яъне дур мешаванд, кӯдаки худро ба соҳаи илм медиҳанду ба варзиш намедиҳанд. умуман ин кор хато аст. бигзор ба илм низ машғул шавад, вале ба варзиш низ машғул шавад. кадом намуди варзише ки бошад, шиноварӣ бошад, давидан бошад, ин чизҳо ҳамаш кӯмак метавонанд кунанд. ва инчунин бояд кӯдак яъне ки дар муҳити бениҳоят хуб ба воя расад, стресс набошад. ва инчунин бояд кӯдак албатта ки дар муҳити бениҳоят хуб, шароити хуб ба воя расад ва бояд хоби дуруст равад, яъне ақаллан 8 соат зиёдтар. кӯдакон чӣ хеле ки гуфтам, бояд зиёдтар хоб кунанд, барои онҳо ин чиз муҳимтар аст.
хеле ки гуфтам баъзе бемориҳое аст ки сабаби пасшавии миқдори саматотропни гормон мегӯянд. Гормон роста, гормони афзоиш мешавад ва инчунин баъзе мушкилиҳо бо ғадуди сипаршакл. хуб ҳатман агар шумо масалан қадбаланд бошед ва мебинед ки дар кӯдакони шумо ин мушкилиҳо ҳаст, яъне қадашон дер афзоиш мекунанд, ҳатман ба духтури эндокринолог, якум ба духтури педиатр, духтури кӯдакона муроҷиат кунед ва баъдан шуморо эҳтимолан метавонанд ба духтури эндокринолог, яъне духтуроне ҳастанд ки бо ғадудҳо кор мекунанд. рости ба забони тоҷикӣ фаромӯш кардам чӣ мешавад. духтури эндокринолог метавонед муроҷиат кунед ва ба шумо метавонанд ки кӯмак кунанд. хуб, мегузарем ба саволи сеюм. менависад ки доктор Умар, барои табобати простатит свеча мондан хуб аст ё ҳамонро доруашро истеъмол кунем, яъне таблеткашро? хуб дӯстони азиз, мехостам ба сами шумо расонам ки мо духтурон вобаста аз ҳолати бемор ин чизҳоро менависем. як бемор доштам, ба назди ман омад, як ҳолати ҷолибе буд ва вақте ман гуфтам ки шумо бояд ҳамин свеча бисёриҳо агар ки шумо надонед, ин доруе аст ки аз сурохи мақъад гузошта мешавад ва таъсири бениҳоят хубам низ дорад. ва гуфтам ки шумо бояд ҳамин свечаро ба қавле 10 шаб бояд пеш аз хоб гузоред. онам зуд ба ман гуфтанд ки доктор илтимос ба ман свеча нависед, бениҳоят хуб мешавад, нанависед илтимос. Ман гуфтам барои чӣ? гуфт ки доктор, рости ман аз ҳамин свеча истеъмол кардан безор шудам. дар Русия қариб 20 рӯз свеча истеъмол кардам. мутаассифона бемор маълумот надоштааст ва ҳамон свечаҳоро истеъмол кардааст. ва агар шумо ҳам надонед, дӯстони азиз, свеча баъзе дору ҳастанд ки аз қафо мегузоранд, онҳоро истеъмол намекунанд. баъзеҳо намедонанд ки чӣ гуна ин истеъмол карда мешавад, истифода бурда мешавад ва истеъмол мекунанд ки метавонанд ба меъдаи шумо зарари бениҳоят калон расонанд. хуб, фарқияти дору аз гӯем таблетка формаи, яъне доруҳое ҳастанд ки дар формаи таблетка ҳастанд, шакли таблетка ва дар шакли гӯем свеча. кадоми ино бартария доранд? ино камбудӣ ва бартарияти худро доранд. таблетка выбр, яъне интихоб зиёдтар аст. дуюм, таблетка ба системаи бадани мо зиёдтар таъсир мекунад, умуман таъсири яъне хуб мерасонанд. агар шумо масалан на танҳо простатит, дигар қисмҳо ҳам ягон мушкилӣ дошта бошед, ин чиз метавонад барои шумо кӯмак расонад. лекин чӣ хеле ки гуфтам, таблеткаҳо низ камбудии худро доранд. якум, вақте онро шумо истеъмол мекунед, камбуди якуми он дар он аст ки он ба хун меравад ва баъдан ба ҷигар меравад, дар он ҷо метаболизм мегузарад ва таъсири он камтар мерасад ба бадани мо. ва дуюм ин ки дӯстони азиз метавонад побочный эффект, яъне он чизои аломатҳое ки мо намехоҳем дар бемор метавонад зиёдтар бар аълотар пайдо шавад, ба хотире ки он ба хун меравад ва ба тамоми қисми бадани мо таъсир мекунад. хуб, оиди агар свечаҳо гӯем, оное ки мо аз гӯем сурохи мақъад мегузорем ба беморон, инам бениҳоят доруи хуб аст ва онам баъзе бартариятҳо доранд. якум ин ки метавонад ҳамон қисмане ки ба мо лозим аст, яъне ба сурохи мақъад, ғадуди простата таъсир расонаду ба дигар қисмҳои бадан таъсир нарасонад. дуюм, метавонад побочный эффект камтар дошта бошад, ба хотире ки миқдори ками он ба хун мераваду ба инчунин асабое ки ба ҷигар камтар ҳаракат мекунад, барои он таъсири он метавонад зиёдтар бошад. ва камбудиҳои свечи дар ин аст, дӯстони азиз, ки ба қавле истифодабарии он на ба ҳама маъқул аст, яъне чӣ хеле гуфтам аз сурохи мақъад мегузоранд ва инам ба баъзе беморон маъқул нест. дуюм камбудиаш, дӯстони азиз, дар ин аст ки интихоб кардани свеча камтар аст, яъне кам доруҳое вуҷуд доранд ки дар шакли гӯем ки ҳамин свечи яъне бароварда мешаванд ва мо метавонем ки ба беморон нависем. бисёр боз свечаҳое ҳастанд ки умуман ягон таъсир надоранд, дӯстони азиз, вале бисёр шахсон онҳоро истифода мекунанд, бисёр духтурон мутаассифона онҳоро менависанд, вале онҳо таъсири онҳо ягон асоси илмӣ ва тиббӣ надоранд. хуб, дӯстони азиз, барои ҳамин интихоб кардани таблетка ё ин ки свечи ҳамавақт дар дасти бояд духтур бошад ва танҳо духтур метавонад муайян кунад ки кадоми онҳоро шумо истифода кунед барои шумо хубтару беҳтар мешавад. хуб, биёед мегузарем ба саволи охирон. менависад ки доктор Умар, баъзе микробу вирусҳо мегӯянд ки ҳангоми истифодаи коғази ташноб, яъне туалетная бумага, ба мо метавонад ки гузарад, ба мард, мисли ВИЧ, ки баъдан ба СПИД мубаддал мегардад. оё ин дуруст аст ё ин ки не? хуб, дӯстони азиз, намедонам барои чӣ ҳамин суол бениҳоят зиёд ба гӯем дар телеграми ман, дар инстаграми мо, дар ютуб, дар комментариям чандин нафарро нависагӣ ҳастанд ки баъзе духтурон мегӯянд ки ҳамин гап ҳаст, яъне вақте шумо аз ҳамин чизо истифода мекунед дар ҷойҳои ҷамъиятӣ, махсусан дар туалетҳо, ҳоҷатхонаҳои ҷамъиятӣ,
мисли намедонам ошхонаҳо, ресторанҳо метавонад ки риски гузаштани ҳамин инфексияҳо дар шумо зиёд шавад. хуб дӯстони азиз, ин дуруст нест. баъзе инфексияҳо ҳастанд ки метавонанд албатта ҳангоми истифода бурдани ҳамин чизҳо, қоғазҳои ташноме ки ғажду ифлос ҳастанд, ҳамонро агар истифода кунед метавонед, яъне ба шумо метавонад гузарад. ё ин ки аз ҳамон гӯем ки онҷое ки шумо мешинед, гӯем унитаз, аз ин чизам баъзе микробҳо метавонад гузарад. хуб вале бемориҳо мисли ВИЧ ва дигар вирусҳо махсусан имконият надоранд ки дар берун зиёдтар яъне зиндагӣ кунанду ва баъдан шумо он чизро яъне ташнобро, қоғазашро истифода кунед ва ба шумо гузарад. ин чиз миф аст дӯстони азиз, ин мифҳоро бовар накунед. ҳатман вақте ки ба кадом ҳоҷатхонае ки меравед, агар бинед ки ҳамон қоғаз тар аст ва албатта ки ифлос аст, истифода накунед. риски дигар инфексияҳо ҳастанд, мисли кишечная палочка, микробе аст ки агар ахлоти ҳамон кас дар ҳамин қоғази ташноб бошад, эҳтимоли гузаштани ҳамин микроб дар шумо зиёд аст. яъне он кишечная палочка микробе аст ки дар ахлот зиёдтар мешавад ва вақте ба уретра ва роҳи пешобгузар мегузарад, метавонад ба цистит, уретрит, простатит ва дигар гӯем ки бемориҳо шуморо гирифтор кунад. барои ҳамин дӯстони азиз, ҳатман ташноби тозаро истифода баред. қоғази ташнобро дар назар дорам ва агар ифлос бошаду тар бошад, маслиҳат медиҳам истифода накунед. вале ино сабаби гузаштани бемориҳои мисли ВИЧ ва дигар вирусҳо намешаванд. баъзе микробҳо, чӣ хеле гуфтам, мегузаранд ҳангоми ифлос будани он. хуб дӯстони азиз, ба ҳар гуна мифҳо бовар накунед. агар ҳамин гуна мифҳо, ҳамин гуна суолҳо дар шумо бошад, ҳатман дар зери ҳамин навор шумо низ нависед. мо ҳатман онҳоро мутолиа мекунем ва хуби онҳоро интихоб карда ба шумо тариқи навор ҷавоб мегарнем. хуб дӯстони азиз, дар ин ҷо навори мо ба анҷом мерасад. худованд ҳеҷ гоҳ бемор нашавед. хайр.